ҳастанд мақсад ҳами воизоне ки яҳудо тайёр карда бошанд барои фитна андохтани мусулмонҳо ки мо нашиносем аз номи ислом гап зананд, мақсад ҳамон равияи зиддисломиро паҳн кунанд ки фитнамон бидозанд. ҳамин хел воизҳо ҳамин давр замонаи мо мушоҳида мешаванд. раҳмат калом. бале ин аз ин фитна дунё холӣ нест. масъалаи яъне ки я одама яҳуд ё дигар душманои ислом мегиранд ва аслаш ё насронӣ ҳаст ё яҳудӣ ҳаст ё як бутпараст аст ё як коммунисту бехудо ҳасту, мегиранд аз ваям мулло тайёр мекунанд бо мақсадҳои ғаразнок албатта. ва баъд ин дар байни мусулмонҳо зиндагӣ карда хабари онҳоро медиҳад ё умуман дигар фатвоҳои ба муносиби хоҳиши онҳо фатвоҳо доданаш мумкин аст. алалхусус дар мансабҳои баланд ин хел одама агар вақте ки дар сатҳи давлатӣ агар карданд, албатта дар мансабҳои баланд тайёр мекунанд то ин ки мардума гумроҳ кунад ё ҳукумата ба тарафи каҷ барад. ин чиз буд, дар таърих буд ва ҳаст. абдулло ибни сабаи яҳудӣ худаш ҳамин хел одам буд, худаш яҳудӣ буд, ислом қабул кард. булис, арабҳо булис мегӯянд, русҳо павлин мегӯянд. унам яҳудӣ буд, дини насронията қабул карду дар ҳазрати исо алайҳиссалом ғулӯ кард. ҳазрати исо алайҳиссалом яҳудои насрониҳои пешина пайғамбар медонистанд, на фарзанди Аллоҳ. ҳамин булис зоҳиран я яҳудӣ буд, насрониро қабул кард, дини насрониятро қабул карду ҳазрати исоро дар наздаи мардум яъне бузург мешуморид, таъзим мекард, ҳазрати исоро сано мегуфт ва оҳиста оҳиста ба ҳамин дараҷа буд ки аз мартабаи пайғамбарӣ бардошт ва фарзанди худо гуфт, писари худо, писари Аллоҳ гуфт. сабабгораш ҳамин як яҳудӣ ҳаст. дини насроният ҳам ҳамин яҳудо вайрон карданд. илlo оно пайғамбар медонистанд ҳазрати исо алайҳиссалоту вассаломро ва касе ки камтар ақл дорад ҳеҷ гоҳ ҳазрати исоро писари Аллоҳ таоло намегӯд. Аллоҳ таоло гуфт ки кана яъкулани таам. бубинед мо чӣ хел зарбулмасал мезанем. исо ва модараш таом мехӯрданд гуфт. ва Аллоҳ таоло ютъим ва ла ютъам. Аллоҳ таоло таом медиҳад вале таом дода намешавад. Аллоҳ таоло пок аст аз таом. аммо ҳазрати исо ва модарашонро васф кард ки кана яъкулани таам. онҳо таом мехӯрданд. яъне маънош чи аст? таом ки хӯрдан ҳоҷат ба ҳоҷатхона пайдо мекунанд. онҳо чӣ хел худо мешудаянд? ва Аллоҳ таоло гуфт ки маттахазаллоҳу мин валад. Аллоҳ таоло барои худаш фарзанд нагирифт. ва ма кана лаҳу. ва Аллоҳ таоло ҳамсарам надошт. ва лам якун лаҳу куфуан аҳад. лам ялид, таваллуд накард. ва лам юлад, таваллудам нашудааст. Аллоҳ таоло таваллуд накард. ин аз Аллоҳ таоло чизе пайдо нашудааст. Аллоҳ таоло ягона аст. қул ҳуваллоҳу аҳад. бигӯ Аллоҳ таоло ягона аст. агар писар дошта боша валака ягона намешавад. баъд барои чӣ кушта шуд? яъне ба қавли яҳуд ва ба қавли аксари насоро ки имрӯз мӯътақид ҳастанд ки ҳазрати исо кушта шуданд, ҳолон ки Қуръон ина инкор мекунад. ва ма қаталӯ ва ма салабӯ валакин шуббиҳа лаҳум. Аллоҳ таоло гуфт ки накуштанд ва ма салабӯ, чормехам накарданд, валакин шуббиҳа лаҳум, лекин барои онҳо монанд карда шуд. Аллоҳ таоло Исо алайҳиссалоту вассаломро бардошт ва сурати Исо алайҳиссаломро ба як шахсияте ки ба Исо алайҳиссалом хиёнат кард ба ӯ зад. бинобар ин вақте ки ино куштанд, ба чеҳра нигоҳ карданду куштанд. вақте ки кушта шуданд нигоҳ карданд ки тана танаи Исо нест. баъд онҳо ихтилоф карданд. онҳое ки худи онҳое ки ҳазрати Исоро мо куштем мегуфтанд, онҳо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. як қисмашон гуфтанд ки мо Исоро куштем, як қисмашон гуфтанд ки охи ин Исо набуд, ин як шогирди Исо буд, ҷои Исо алайҳиссалоту вассаломро медонист, ва ҷои ин ки пинҳон кунад хабара ба яҳудо дод. баъд яҳудо омаданд то ин ки ҳазрати Исо бубинед пайғамбари Аллоҳро куштанд. яъне бо мақсади куштан даромаданд, агарчи Аллоҳ таоло бардошт. дар пеш ҳамон хиёнаткор буд. хиёнаткор вақте ки ба хона ворид шуд, яҳкум шуда,
الله تعالی حضرت عیسی رو برداشت و چهره حضرت عیسی رو در همه آدم زد. اینا در آمدند و در حال همه آدم خیانتکار رو به قتل رساندن، نه حضرت عیسی. برآورده همین چارمخ کردن. بعد آخه یک قسمش گفتن که آخه این همون فلانی بود کو، فلانیه که به ما راه خانه عیسی رو نشان دادی همون بود کو، ببینید تنهش را، جسمش را ببینید. گفته خلاف کردن. الله تعالی صراحتا گفت که و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم بل رفعه الله الیه. نه کشتن نه چارمخ کرده حضرت عیسی رو، بلکه الله به نزد خودش برداشت. خلاصه حضرت عیسی رو پسر الله گفته ترغیبات و تشویقات برد و یک طایفه از مردم وقتی که او علم داشت قبول کرده. مثلا یک آدم اگر سلاهای کلان و ریشهای کلان و تلاوت قرآنی به زیب داشته باشد و از شریعت برآمده در منبرها گپ زند، کم کم یعنی مردم به اعتقاد پیدا میکنه. با اگر گفت که حضرت همین ناس کشیدن چه خیلی از گفت هیچ گپ نداره بچم کشیدن گرگوید، قبول میکنن. این مکروه هست. کوکنار چیه؟ کوکنار برای درد گلو فایده شه، کوکنار هم زن بچم. یعنی که سخن او را مردم بیشتر قبول میکنه اینکه یک کافر بیاد و گفت که مسلمان ها کوکنار کشید، افیون خورید، نارکوتیک استفاده برید، سیگارت کشید، ناس کشید یا کم کم مثلا پیوق زنید، گوید اگر آدم ها باید قبول نمیکنن، میگن که تو یک کافری، تو کی هستی که ما از تو قبول کنیم؟ لیکن یک ریشدار یا سالادار آهسته آهسته فتواهایی به جایی میدهد، آدم ها قبول میکنن. بنابراین خیلی آدم ها شدنش ممکن است. بله، به هر حال شخص مسلمان باید زیرک شود و سخنش به دیگر عالما پیشنهاد کنند که آیا همین سخنها در شریعت هست یا از پیش خودش گفته ایستاده است. بله.